таъмини амнияти озуқавории мамлакат яке аз ҳадафҳои стратегии миллиамон ба ҳисоб рафта бедарки амиқи моҳияти истифодаи тарзу усулҳои афзун ва нигоҳдории ҳифзи маҳсулот аз касалию ҳашароти зараррасон ғайриимкон мебошад. ин таъкиди пайвастаи роҳбари давлат деҳқонон мутахассисон ва масъулини соҳаи кишоварзиро муваззаф менамояд ки тарзу усулҳои нави мубориза бар зидди ҳашароти зараррасонро пайдо намоянд. малахи марокашӣ бошад аз хавфноктарин ҳашароти зиёновар маҳсуб меёбад ки соли равон дар ноҳияҳои Панҷ, Вахш, Ҷалолиддини Балхӣ ва Фархор 15-20 рӯз пеш зуҳур кардааст. аз ин нигоҳ раҳбарияти вилояти Хатон зарур шуморид ки дар мавзеи ибодқараи ҷамоати деҳоти Машъали ноҳияи Вахш семинар машварати вилоятиро баргузор намояд. дар кори семинар муовини сарвазири мамлакат Гулмуҳаммадзода Давлатшоҳ Қурбоналӣ, вазири кишоварзии ҷумҳурӣ, раҳбарияти муассисаи давлатии экспедитсияи мубориза бар зидди малах, раҳбарияти агентии беҳдошти замин ва обёрӣ назди ҳукумати ҷумҳурии Тоҷикистон, агентии хоҷагии ҷангалии ҷумҳурӣ, намояндаи масъули дастгоҳи иҷроияи президенти мамлакат ва як қатор роҳбарони масъул, муовини аввали раиси вилояти Хатон Салимзода Амонулло, раисони шаҳру ноҳияҳои вилоят ва дигар масъулини соҳаи кишоварзӣ ширкат доштанд. бояд зикр намуд ки барои дар сатҳи баланди ташкилӣ баргузор кардани семинар машварати вилоятӣ оид ба ташкили усулҳои мубориза бар зидди малах, раҳбарияти ноҳияи Вахш дар ин мавзеъ шиёру хитобаҳои иттилоотию даъваткунандаро гузошта иштирокчиён бо харитаи пайдоиш, паҳншавӣ ва тухмгузории малах, намудҳои малах, майдон ва мавзеи тухмгузории малах дар вилояти Хатон маълумоти заруриро дастрас карда тавонистанд. ҳашаротҳое ҳастанд ки ба як ё ду намуди зироат зарар мерасонанд, ё ки якта ё ки ба як оила, лекин худи малахи марокашӣ метавонад ба тамоми намуди зироати кишоварзӣ новобаста аз наву намунаву дигараш зарар барасонад, чӣ ба боғот бошад, чӣ ба зироатҳои сабзавотӣ, чӣ ба зироатҳои техникӣ ва аз қабили пахтаву дигару дигар метавонад пурра зарар барасонад. имрӯз дар майдони 57329 гектар мавзеи тухмгузории малах мушоҳида гардида дар қисме аз ноҳияҳо малах аллакай пайдо шудааст. бинобар ин дар шароити кунунӣ бе техникаи пуриқтидори замонавӣ наметавон муборизаи кимиёвиро вусъат бахшид. иштирокчиёни семинар машварати вилоятӣ аз намудҳои гуногуни техника ки ба намоиш гузошта шуда буд дидан карда аз мутахассисон роҳҳои аз тариқи техника пошидани заҳрҳои кимиёвиро шунида акнун онро дар шаҳру ноҳияҳои худ бар зидди малахи марокашӣ истифода мебаранд. барои намуна тавассути техникаҳои гуногун роҳҳои истифодабарии заҳрҳои кимиёвиро аз рӯи меъёрҳо ба иштирокчиён амалан нишон доданд. техникаҳои филиали муассиса ҳамаш тайёр оиди омодагӣ ба пешгирӣ кардани ин ҳашароти зараррасон малахи марокашӣ тайёр мебошанд. чӣ хеле мемана аппаратҳои дастӣ, аппаратҳои муҳаррикӣ, аппаратҳои тос, хоб техникаҳои мана тракторҳо ОВХ 600, тос 2000, тос 2600, ҳама инҳо омодаи кор мебошанд ва тайёр ҳастанд. қисми назариявии семинар машварати вилоятиро муовини аввали раиси вилояти Хатон ифтитоҳ бахшида ҳадафу мақсади ин ҳамоишро арзёбӣ дошт. раиси ноҳияи Вахш зимни баромади худ меҳмонон ва иштирокчиёнро ба ноҳия хайрамақдам гуфта таъкид дошт ки соли гузашта пайдоиши малах дар 3000 гектар ошкор гардида он ба 5000 гектар доман паҳн карда буд. тибқи тавсияи олимону мутахассисон зироати кишоварзӣ эмин нигоҳ дошта шуд. изҳори боварӣ намуд ки ин машварат дар мубориза бар зидди малах дар вилоят такони ҷиддӣ хоҳад бахшид. сардори муассисаи давлатии экспедитсияи мубориза бар зидди малахи ҷумҳурии Тоҷикистон изҳори нигаронӣ намуд ки аллакай малах дар ҷамоатҳои деҳоти Меҳвар ва намунаи ноҳияи Панҷ зуҳур намудааст ки ин боиси ташвиши ҷиддист. агар шаҳру ноҳияҳо, хоҷагидорон, ҷамоатҳои шаҳраку деҳот чун ҳарсола ёрӣ нарасонанд, мо дар мубориза бар зидди малах дасткӯтоҳӣ мекунем. дар назди иштирокчиёни машварат олими ҷавон дар мавзӯи паҳншавӣ ва усулҳои мубориза бар зидди ин ҳашароти зиёновар бо далелҳои илман асоснок баромад карда диққати ҳамагонро бо усулҳои агротехникӣ ва заҳрҳои кимиёвӣ мубориза бурдан бар зидди малахи марокашӣ ҷалб намуд. муовини сарвазири мамлакат усули биологиро низ дар мубориза бар зидди малах муҳим арзёбӣ дошт. дар назди иштирокчиёни семинар машварати вилоятӣ вазири кишоварзии ҷумҳурӣ баромад карда фикру андешаҳои хешро оид ба беҳбудии кор дар ин самт баён дошт. дар поёни ин ҳамоиш муовини сарвазири мамлакат Гулмуҳаммадзода Давлатшоҳ Қурбоналӣ аз дастуру супоришҳои пешвои Муаззами миллат муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон дар самти маданияти истифодабарии замин
افزون گردانیدن حجم مجموعی محصولات کشاورزی، تامین ذخیره دوساله، مناسبت جدی در کشت کارتوشکا، حل مشکلات جای داشته و مبارزه قطعی با مقابل ملخ مراکشی با راه اصولهای جدید اندیشه بیان کرده در نزد رهبریت ولایت، رئیسان شهر و ناحیه‌ها، رهبران ساحه کشاورزی وظیفه‌های مشخص گذاشت. سعیدزاده شیرعلی، عبدالقادر نایک، نمادانی ارگاشیف، ناحیه وخش اخبار.